дар давраи вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат ки 22, 23 ва 24 сентябри соли равон дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд бо иштироки довталабон аз 18 шаҳру ноҳия баргузор гардид, трактори ихтироъкардаи Оиматов Дилшодҷон ҳамагонро ба ҳайрат овард. Дилшодҷон хонандаи синфи 8-уми муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакен буда, трактори хурди ихтироъкардаи ӯ дар номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ ҷойи дуюмро сазовор гардид. инак худи Дилшодҷон дар бораи трактори ихтироъ намудааш маълумот медиҳад. Ассалому алайкум ҳамдорони азиз. Ман Оиматов Дилшод, хонандаи синфи 8 муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакен мебошам. Соли 2020 ман бо мақсади беҳтар намудани меҳнати пурзаҳмати бобоёну бибиён ва падарону модарон дар саҳро, кам намудани қувваи корӣ ва зиёд намудани даромади иловагии деҳқонон бо ҳамроҳии устодон ва бо дастгирии падарам ин тракторчаро сохтам. Тракторчаи ман 14 намуди корҳоро иҷро мекунад. Аз ҷумла инҳоянд ки присеп яксона борҳоро мебардорад, борҳои гуногунро мебардорад, аз ҷумла сабзавотҳо ва қулуқ, санг, шағал ва дигар чизҳоро. Ин ядакча барои бардоштани борҳои махсус истифода мебарем ки аз ҷумла борҳои болор ва устунҳо, турбаҳои калон. Ин фрезер барои қулуқ майда кардани заминҳо. Ин чизер барои чизер кардани замин. ин картошкаканак барои картошка кандан, ду намуд, якумаш, дуюмаш, чимканак, чиммезанак, каналкапатер барои гирифтани ҷойборҳои калон, ин мола барои кордани шолӣ, ин ҷоягирак барои ҷоя гирифтани замин, ин ҳамворкунак барои ҳамвор кардани роҳҳои пастубаланд ва заминҳои пастубаланд. ин замин ҷуфткунак мебошад, заминро ҷуфт мекунад. ин сихмола барои сихмола кардани замин. ин ковши паворчиги ман мебошад ки ин борҳои гуногун аз ҷумла санг, шағал ва поре ва ғайраҳоро бор мекунад ба присеп. Корҳои намуди инҳоро дар видео диданатон мумкин аст.